Ассалому алайкум бародаро. Хонаи навбатии мо якхонага дар назди ЖД вокзал, рӯ ба рӯи роҳи оҳани Тоҷикистон, вазорат 35 квадрат, сеюм ошёна. Ина якум хона. Иҷода балкон, иҷода трезаи балкона. Хебер намедонам. Да. Ин калидорай. И ванна. Термикс. Иш ҳоҷатхона. Холодильник, термикс ва кухни гарнитура мемона. Иш кухняй. Нархаш 270 000 сомон. Ина ҳаддон бародаро 270 000 сомон. Дар назди наҳа корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон. На ЖД вокзал Садбор. Якхонага 35 квадрат метр. Сеюм ошёна. Ба рақамҳои 919 98 83 занг занед. Бо савдо мешахад. Агар шумо хоҳиши дорен хонаи худотонро фурӯхтан, то ба мо муроҷиат кунед, ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. Мо хонаи шумо сёмка карда дар интернет мепартоем.